ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни наврасон, шӯъбачаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳудуди шаҳраки Ғафуров ва маҳаллаи Сталинскии ноҳия чорабинии мақсадноки пешгирикунанда гузарониданд. Шабгардӣ ва қарор доштани ноболиғон дар нуқтаҳои бозиҳои саргармкунанда мавриди корбарии милитсия қарор гирифт. натиҷаи рейд нишон дод, ки меъёру талаботҳои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзандро на ҳама волидон риоя мекунанд. Дар вақту соати маҳдуд гардида ноболиғонро дар нуқтаҳои саққобозӣ ва марказҳои бозиҳои компютерӣ ҳудуди шаҳраки Ғафуров ва маҳаллаи Сталинскӣ милитсия берун овард. соҳибкорон дидаву дониста иҷозат доданд, ки ноболиғон ба бозиҳои компютерии хусусияти зӯроварӣ дошта ё саққобозӣ машғул шаванд. нобаста аз оне ки чунин санҷишҳо мунтазам гузаронида мешаванд, боз бемасъулиятии 14 нафар волидайни дар тарбияи фарзанд бепарво ошкор гардид. 14 нафар ноболиғи дар бевақтии шаб аз назорати падару модар дур монда, 5 нафарашон ҷое таҳсил намекунанд. 2 нафари хонандагони Мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36, Мактаби хонандагони болаёққат ва коллеҷи техникии ҷамоати деҳоти Хистеварз ва 3 нафари дигар муҳассилини мактабҳои рақами 18, 83 ва гимназияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буданд. Бар замми ин, зимни санҷиш, аз 1 нафар ноболиғи дар маркази бозиҳои компютерии ҳудуди маҳаллаи Сталинскӣ қарор дошта, силоҳи ба таври косибӣ сохташудаи ҷароҳатрасонанда ба истилоҳ кастет дарёфт гардид. вобаста ба далелҳои ошкор гардида, масъулини кор бо ноболиғони мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҳуқуқвайронкунандагон суҳбатҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида, ҳамчунин маводи маъмурӣ тартиб доданд. пӯшида нест, ки аз назорати волидайн дур мондани фарзандон омили воқеӣ ба амалҳои ношоиста даст задан ва майл ба кajрафторӣ аз ҷониби онҳост.